омадӣ? гӯш кудо дарҷон. Мо дорем Ситимобил, дорем Яндекс. Мақсад дар Ситимобил 4%, комиссияи парк дар Яндекс 2%. Баъд сума мисол худа любое время медрой симат мекунӣ ки дар кораед. Мошин дори охи? Агар мошин надошта бошӣ, раскатдан дорем. Мисол агар мо дар кор шуд ки бачаҳо куда дар кор шуд, метавонӣ сухан кунӣ. Таксопарки барои кор. Ҳуҷҷатото бутемада, паспортро правата. Паспорт. Рақамҳои телефонотро мегуфтем. Мерсем. 8 31 064 33 24. Фамилия? Азизов Зухурбек Ширадевич. Шуд баъдро бировардем. ҳуҷҷатҳо будаҷон. Интизор шав, насиб боша, то бегара паспорт мекунем. Фақат ки ҳуҷҷатҳои мошина дар ватсап мо рӯй мекунӣ, што мо мошина дар баётем дар чиз паркда. Интизор шав, уҷа бега метавонӣ бори кор кунӣ. Шак шӯ мекардем. Азор омад. Саломат бош.